тамошавии нақлиёт дар душанбе ба мушкили мубрам табдил меёбад. барои ҳалли ин мушкили мақомот 17 гузаргоҳ барои пиёдагардонро барҳам доданд. оё ин метавонад ҳалли мушкилӣ бошад ва боз чӣ гуна метавон бар зидди тамошавии нақлиёт мубориза бурд? аз сокинон пурсидем. ҳамин таксистора кам кунад ба фикрам нағз мешавад. агар таксистоя кам кунанд мочин пробка ҷамъияти маршрутҳои ҷамъиятия зиёд кунад нағз мешавад ба фикрам. хуб боз як чизи дигар чанд рӯз пеш чандта пешеходам аз кам кардан барои кам кардани тамошавӣ. ба фикратон ин роҳи ҳал шуда метавонад? Не ба фикри ман роҳи ҳал дар дигар ҷост. метро чизи дигар ман фикр мекунам вуҷуд надорад. хеле асбаби он ки нақлиётҳо хеле ҳам бисёр шуданд. фикр мекунам тамошавӣ дар тамоми ҷо аст, на танҳо дар Тоҷикистон. бале як чизи дигар чанд рӯз пеш чанд гузаргоҳи пиёдагардро маҳкам кардан барои кам кардани тамошавӣ. ба фикратон ин роҳи ҳал шуда метавонад? мумкин яке аз сабабҳои роҳи ҳал шавад. аввало мошинҳои кӯҳноро роҳ додан дар кор нест, зебогии шаҳрро вайрон мекунад. ва бори дуюм ки бозраси давлати автомобилии шаҳри душанбе ҳатман мавриди назорат бояд қарор гирад. ҳамин таксиҳое ки ғайриқонунӣ таксӣ мезананд ҳаминҳоро гум карда накун. ин ҳаминҷа меистан мана гардиза меистан 8 3 10 мана уҷа меистан орзобод ваҳдат кимгиҷо у тараф мерай корвон саховат 46 ҳаминҳоро гум карда накун. ино ғайриқонунӣ кор мекунанд. анино ки гум шуд мумкин ки беҳтар шавад. ин саволи мушкилае. ида ҷавоб доданам мушкилае, барои чӣ ки дига роҳша надора, ягон роҳ надора. уже беҳад даромад шудагай. ида вазбин аст. метро сохтан дар кор. боз чӣ боз ягон роҳи дигар ҳаст ба фикратон? акун роҳи ҳавоӣ намеша инҷа. як чизи дигар акаҷон чанд рӯз пеш чанд гузаргоҳро маҳкам кардан барои кам кардани тамошавӣ. ба фикратон ин роҳи ҳал шуда метавонад? не фақат як роҳ ай гуфтам ку роҳи сода барои мен мошинаи кӯна гум карда шавад. мошинаи кӯна асолҳои кӯна вачо гум карда шавад. хуб нақлиёт камтар мешуд. як чизи дигар чанд рӯз пеш чанд гузаргоҳ пешеходиро маҳкам кардан. ин ҳаминҷо наздикӣ. ин роҳи ҳал шуда метавонад барои кам кардан? акид намедонам мумкин барое ки бисёр бетартибан бисёр мегузаранд раҳоро ин хеле коро мешавад. шофёродам уҷа светофор ҳай чароғак ҳаст ку бод ҳам чароғак гузоштан гирад. Я бы только на пешеходе поставила бы по всем пешеходам камеры. Вы поняли, да? Чтобы именно пешеходов контролировать? Нет, не пешеходов, машин, водителей. Они же по пешеходам не дают нам пройти. У кого нет машин. Да. Я так думаю. Единственное, поставить на пешеходов светофоры. И доход хороший, и будет дисциплина. Пока-пока.